ассалому алайкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. нафароне ки бори аввалан дар канали мо ҳатман обуна шавен, лайк монед, дар номерҳои поён буда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. айни ҳол мо қарор дорем дар шаҳри ваҳдат Телмон, тарафе ки мебинем Телмон аст, роҳи Ленский район мешавад. тарафи ваҳдат дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ дар деҳаи Ҷангалобод 1, ана ҳамин тараф аст дӯстони азиз. поёнтар Телмон аст, ана ҳамин сентри Телмон аст дӯстони азиз. мағоза аз ин тараф бошад мактаби 49 аст, аз ин бар бошад сӯи хона 2 километр роҳ то пеши дарвоза аст дӯстон, мактаби 94 дар ана ҳамин тарафи пеши хона аст дӯстони азиз. масҷиди калонам дар ана ҳамин тараф. хоб 8 сотиқ замин аст дӯстони азиз, 3 дар хона алоҳида аст, 4 дар хона алоҳида, 4 дар хонааш беримонт аст. обш 156 квадрат. номерои соҳиби мулк мемонем то охири видеоро тамошо кунем. меравем ба сӯи хона. хоб бародарони азиз, аз Телмон, аз центри Телмон то пеши хона омадем. ана пеши хонаи фурӯшӣ даем, ана ҳамин забор дарвоза хонаи фурӯшӣ аст дӯстони азиз. 2 километр рост то пеши хона. хоб нигоҳ мекунем дӯстон, аз ин тараф ҳам раҳ дорад ба тарафи ба сӯи Телмон, пиёдарав аст дӯстони азиз. аз ин тараф бошад раҳи мошинрав, ростакиме охири раҳ ҳаминҷа мешавад дӯстони азиз. 2 километр роҳ. аз тарафи дасти рост мебинем дарёи канали Калон аст, оби тоза аст, оби нӯшиданӣ аст дӯстони азиз. оби качалка ҳам дорад, оби бочка ҳам дорад дӯстони азиз. свет камбудӣ надорад. анаихе дарёча борхи каналча даруни ҳавлӣ меравад дӯстони азиз. ҳозир даромада аст даруни ҳавлӣ ба навор мегирем. 8 сотиқ замин, 3 дар хона дӯстон, 4 дар хонаи дигараш, анамихе беримонт. сари роҳ да дӯстони азиз як бинои 12 ба 8 бардоштагиам дӯстони азиз. полни як мошина дурнош ҳамаш тайёр аст, ба навор мегирем. 190 квадрат аст дӯстони азиз, барои 4 дар хона бардоштагиам. 66 квадрати дигар, 3 дар хонаи дигар, ана ҳамин временка аст дӯстон. мақсад хоное ки пешина аст, временка не, хонаи пешина аст дӯстони азиз. обши 156 квадрат, ҳамин қати ана ҳамин бино дӯстони азиз. аввалан медароем хонаи ремонтдора ба навор мегирем дӯстони азиз, баъдан ва ӯ хона мезгарем. хоб аз тарафи ростакимон якум хона ана ҳамин аст дӯстони азиз. дуюмги хона ин як тиреза сӯи берун дорад. нарх навош ҳам мемонем дӯстони азиз, то охири видеоро тамошо кунед. номерои соҳиби мулк ҳам мемонем, маълумоти бештарро соҳиби мулк медиҳад. хоб дар ин ҷо мебинем ки качалка аст, моторам задагианд, бочкарам ҳаст, дарахти мевадиҳанда, дар ин ҷо дарахтои мевадиҳанда ҳаст дӯстони азиз. як агароти калон. ин ҷо бошад кухня аст дӯстон, як кухни шикатур аст. инҷо бошад ҷои ҳамом, ҷои раздевалка. сеюм хонаро ба навор нагирифтем. сеюм хона ана ҳамин аст дӯстони азиз. як ҷои кладовкаш кардагиам, аммо сеюм хона ба шумор меравад. калон аст. инҷо гуфтем ҷои раздевалка ва ҳамом. дар ин ҷо бошад як бочкаи оби дигар. инҷо бошад як элчаи дигар, элчаи заргӯш. инҷо дарахтҳои зардолу, шафтолу, дарахтҳои мевадиҳанда. дар он тараф бошад ба навор намегирем дӯстони азиз. ҷои ҳоҷатхона, анҷомхона ва дедонхона аст дӯстони азиз. як калон аст, алобхонарам дорад. заминаш замини ҳамвор аст дӯстони азиз. мактаб наздикӣ да гуфтем 2 мактаб аст. мактаби 94-49. ҳо ба қисми дуюм мезгарем, биное ки нав ремонт кардагианд. кирпичи пухтахатӣ.
ана ҳамин дари главниш мешавад дӯстони азиз. Аз тарафи дасти рост якум хона зал. инҷо калидор қати зал якҷоя ранги студия мешавад дӯстони азиз. план қати. хоб ҳуҷҷатҳояш ҳамаш ҳаст. ҳуҷҷатҳои адилна тахт аст дӯстони азиз. ягон камбудӣ надорад. роста ки меравем дӯстони азиз, калидор роста ки охир дар ҷои санузел мешавад. аз тарафи дасти рост дуюмгӣ хона, як хонаи дигар аз ин тарафи дарвозарам роҳ дорад, аз ин тараф бошад сеюмгӣ хона, як тирза аз тарафи девор. чорумгӣ хона сари роҳ дар дӯстон, чор дархона дар ана ҳамин бинои нав. хоб дӯстони азиз, як боргар такрор мекунем, хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат, Телмон, деҳаи Ҷангалобод 1. аз Телмон 2 километр роҳ то пеши хона дӯстони азиз. 2 мактаб гуфтем, замини 8 сотиқ, 3 дархона дар ана ҳамин бино, 4 дархона дар инҷо, обши 7 дархона, 156 квадрат. нархи ин хонаи фурӯшӣ дӯстони азиз 480 000 сомон, срочна, боз муомила дорад дӯстони азиз. срочна 480 000 сомон нархша фуровардагем. ягон сум соҳибмулк гуфтагиам ки мефурӯем камтар, мақсад бисёр не, нархшона арзон мондагем дӯстони азиз. территорияи хуб аст, территория тишина аст дӯстони азиз. занг мезанед, номерои соҳибмулк расия аст, ватсап +7 968 37 17 32. дар ана ҳамин номерҳо занг мезанем, маълумоти бештарро соҳибмулк медиҳад дӯстони азиз. ана ҳамин территория дар Ленский район ё ки шаҳри Ваҳдат, аз ин Ленский районам раҳ дорад дӯстони азиз. кадоми хонаи фурӯшӣ доред, дар номерҳои поёнбуда муроҷиат кунед, ҳатман омада барои фурӯш реклама мекунем дӯстони азиз. раҳмати калом барои диққат. обуна мешавем, лайк мемонем то навори оянда.